ҳама вақт лоиқи номи инсон бош. бадӣ карданд хубӣ бикун, дурӯғ гуфтанд рост бигӯ, дилатро ранҷонданд ту дилҳояшонро биёб, бадӣ хостанд хубӣ бихоҳ. ту онҳо нестӣ, ту дигарӣ, ту инсон ҳастӣ, тамоман дигар инсон. шаб бош дар пӯшидани хатои дигарон, замин бош дар фурӯтаниву хоксорӣ, хуршед бош дар меҳру дӯстиву муҳаббат, кӯҳ бош дар ҳангоми хашму ғазаб, дарё бош дар саховатмандӣ ва ёрӣ ба дигарон, баҳр бош дар канор омадан бо дигарон, худат бош ҳамон гуна ки ҳастӣ. монанди гандум бош. медонӣ чаро? зеро хокат мекунанд, боз мерӯи пурбортар. зери санг мебаранад, орд мешавӣ пурбаҳотар. оташат мезананд, нон мешавӣ матлубтар. ба дандон меҷаванад, ҷон мешавӣ қавитар. ғаме дирӯзу парерӯз фалон сол фалон ҳол ва фалон мол ки бар боди фано рафт нахӯр. ба худо ҳасрати дирӯз азоб аст. мардуми шаҳр ба ҳушед, ҳарчи дореду надоред бипӯшеду бирақсед ва бихандед ки имрӯз сари ҳар кӯча худо ҳаст. рӯи девори дили худ бинависед худо ҳаст. на як бор ва на 10 бор ки 100 бор ба имон ва тавозуъ бинависед худо ҳаст, худо ҳаст, худо ҳаст.